Assalomu alaykum do'ston, bardaron tomoshabinon kanali Ahli YouTube xush omading ба канали мен, канали Қодиров Сайбарон. Бардаро чӣ хеле ки дида будем, ҳамира мо дар канал мо парф дадем 25000 сомон гуфта будем. Бародари мо ай колхозовод ҳамшаҳри Акай Мансур ҳамшаҳриш гирифт наздики хонаи ҳамё 23000 сомон ба дастафка пули нақд савдо шид. Ош шава бардаро, оши ҷону шава 23000 бардар гирифт. ҳамсоя Акай Мансур ина лабора ҳамсояш гирифт 23000 сомон ба дастафка пули нақд. Худо насиб ро агар барвақтарак успет кинем бо дастафкаша нишон медиҳем. Агар барвақт успет кинем барои чӣ ки мо иҷора сиёмка кардем, бибинем ки ҳамира мо фурӯхтем. Метем номрои мода занг назанем. Савдо шид. Синаш. Нагу. Агар успет кинем уҷа дам видео менем. То навранда худо нигаҳбонатон. Хунуш камай? Не, намехавшем. Я тезай кана мешем фақат